дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонаи коркарди санги ҷамъияти саҳмии пӯшидаи корпоратсияи камоли хуҷандиро ифтитоҳ намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон бинои чорошонаи иловагии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро ба истифода доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. раиси шаҳри Душанбе барои ихтироъкор, рӯзноманигор, меъмор ва санъаткорон ҷоиза таъсис доданд. нақшаи даъват ба хизмати ҳарбӣ то чанд фоиз иҷро шудааст? созиши Ятимов ва Тошиев дар Душанбе. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд корхонаи коркарди санги ҷамъияти саҳмии пӯшидаи корпоратсияи камоли хуҷандиро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи нави саноатӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди саноат эълон кардани солҳои 2022-2026 аз ҷониби ҷамъияти саҳмии пӯшидаи корпоратсияи камоли хуҷандӣ таъсис дода шудааст. корхонаи коркарди санг давоми 1 сол дар заминаи бинои кӯҳна дар масоҳати зиёда аз 1 гектар бунёд гардида бо технологияи пешрафта муҷаҳҳаз карда шудааст. роҳбарияти корхона ҷиҳати босифат коркард намудани санг ва ба талаботи бозори ҷаҳонӣ омода намудани сангҳои ороишӣ ба шакл ва андозаи муайян технологияро аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид намуданд. ба роҳбари давлат иттилоъ доданд, ки корхона иқтидори калони коркардро доро буда дар он сангҳои хоро, мармар, оҳаксанг ва ғайра бо сифати баланд коркард ва аз он маҳсулоти тайёр истеҳсол карда мешавад. баъди ба фаъолият оғоз кардани корхонаи коркарди санги корпоратсияи камоли хуҷандӣ дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Суғд 30 нафар бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро ба истифода доданд. дар бинои нав тамоми инфрасохтори зарурӣ барои кормандони мақомоти милитсия фароҳам оварда шудааст. иншоот дар асоси лоиҳаи муосири шаҳрсозӣ сохта шуда аз 4 ошона ва таххона иборат мебошад. дар таххона бойгонӣ ва фаъолияти комиссияи тестӣ барои муайян намудани лаёқатмандии ҳайати шахсӣ ба роҳ монда шудааст. роҳбари давлат зимни шиносоӣ бо шароити кор дар иншоот кормандони раёсати вазорати корҳои дохилиро ба иҷрои намунавии ӯҳдадориҳои хизматӣ, таъмини волоияти қонуну тартиботи ҷамъиятӣ ва содиқона бар нафъи давлату миллат хизмат кардан вазифадор намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав аз 4 ошона ва таххона иборат буда дар он барои таълиму тарбияи хонандагон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла бинои муассиса дорои 20 синфхонаи таълимӣ ва 8 кабинети алоҳидаи фаннӣ буда таҷҳизи он дар доираи талаботи муосири соҳавӣ анҷом дода шудааст. зимни боздид ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 барои қариб 1300 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. таълимгоҳ инчунин дорои 2 синфхонаи алоҳидаи технологияи иттилоотӣ буда ба хатти баландсуръати интернет пайваст мебошад. иброз гардид, ки барои баланд бардоштани савияи донишохонандагон ва ҷалби онҳо ба китобхонӣ дар муассисаи таълимӣ китобхона бо толори хониш ва китобхонаи электронӣ ташкил гардида хонандагон ба махзани бои китобҳо дастрасӣ доранд. дар иншооти нав маҷлисгоҳ барои гузарондани вохӯриву чорабиниҳо бо 160 ҷойи нишаст, толори варзишӣ, ошхона, машқгоҳи тирандозӣ ва ҳуҷраи тиббӣ бунёд ёфтааст. зимни боздид роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба хонандагон тавсия доданд, ки барои омӯзиши ҳамаҷонибаи илму дониш ва техникаву технологияи муосир ҳамеша талош намоянд. ҷоизаи раиси шаҳри Душанбе барои муҳаққиқони ҷавон таъсис дода шуд, хабар додааст дафтари матбуотии раиси шаҳри Душанбе. ба иттилои манбаъ қарор дар ин бораро раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имзо карданд. таъкид шудааст, ки ҷоизаи навтаъсис барои муҳаққиқони ҷавон дар самти илмҳои дақиқ, адабиёт, рӯзноманигорӣ, санъат, меъморӣ, техникаву технология ва инноватсияву ихтироъкорӣ пешбинӣ гардидааст. раиси шаҳри Душанбе ҳамчунин низомнома ва ҳайати комиссияи ҷоизаи
раиси шаҳри Душанбе барои муҳаққиқони ҷавонро тасдиқ карданд. Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши пойтахт ҳамоҳангсози амалигардонии ҷоизаҳои раиси шаҳри Душанбе барои муҳаққиқони ҷавон дар самтҳои зикр гардида муайян карда шудааст. Сарраёсати молияи шаҳри Душанбе барои пардохти маблағи ҷоизаҳои мазкур муваззаф гардидааст. Сарчашмаи пардохти ҷоизапулӣ аз ҳисоби маблағҳои барномаи рушди иҷтимоии ҷавонон дар шаҳри Душанбе дар солҳои 2022-2026 нишон дода шуда, таъкид гардидааст ки минбаъд ин масъала дар доираи нақшаи чорабиниҳои шаҳрдорӣ ба инобат гирифта шавад. аз оғози даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ ки аз 1 октябри соли ҷорӣ дар қаламрави кишвар ҷараён дорад, комиссияҳои давлатии вобаста ба даъват дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат давоми зиёда аз 1 моҳи сипарӣ гашта иҷрои нақшаро дар ҷумҳурӣ ба 84% баробар намуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. шурӯъ аз 1 октябри соли ҷорӣ бо оғоз гардидани даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар нахустин рӯзи даъват аввалин шуда дар ҷумҳурӣ шаҳру навоҳии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон аз иҷрои пурраи нақша гузориш доданд. масъулини мақомоти вобастаи давлатии даъват дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ низ дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ бисёр фаъол буда тақрибан 30 шаҳру ноҳияҳои нақшаи даъват ба хизмати ҳарбиро иҷро карданд. дар вилояти Хатлон чорабиниҳои даъватии ҷавонписарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ хеле хуб ҷараён дорад. масъулини комиссияҳои даъватии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон иҷрои нақшаро дар самти даъвату гусели ҷавонписарон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ то имрӯз ба 81% баробар намуданд. дар баробари дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ гусели муҳофизони ояндаи ватан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ муташаккилона ҷараён дошта, иҷрои нақша дар ин гарнизони ҳарбӣ қариб 72% ва дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 94%-ро ташкил медиҳад. раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва ҳамтои қирғизи ӯ Қамчибек Тошиев дар пайи баррасии масоили марзӣ протоколи ҷадидро имзо намуданд. бар асоси иттилои расмӣ ин протокол дар пайи мулоқоти ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистону Қирғизистон дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии Ятимов ва Тошиев имзо гардидааст. тафсилоти протокол зикр нашудааст, аммо таъкид гардидааст ки мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум ҷараён гирифт. ҳамчунин ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки ҷаласаи навбатии комиссияи мазкур дар ҳудуди Қирғизистон доир карда мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.